салом ҳамкасбони гиромӣ. дар модели тадриҷии гузариши масъулият фаъолиятро аввал худи омӯзгор, сипас омӯзгор якҷоя бо хонандагон дар гурӯҳҳои хурд ва дар охир хонандагон мустақилона иҷро мекунанд. яъне масъулияти омӯзгор тадриҷан ба дӯши хонанда мегузарад. қадами 1. иҷро мекунам. ин таълими бевоситаест ки ман онро аз ҷалби хонандагон ба дарс ва муҳокимаи мақсадҳои таълим оғоз мекунам. дар ин қадам бештар фаъолияти ман яъне омӯзгор дида мешавад. қадами 2. иҷро мекунем. ин қадам машқи роҳбаришуда ба ҳисоб рафта, дар ин раванд фаъолияти ман бо хонандагон якҷоя сурат мегирад. қадами 3. иҷро мекунед. ин қисмат омӯзиш дар ҳамкорист, яъне хонандагон машқу супоришро якҷоя, дунафарӣ, гурӯҳӣ, ҳамроҳи ҳамсинфон иҷро мекунанд ва ман бошам фаъолияти онҳоро мушоҳида ва назорат мекунам, месанҷам, пешниҳодҳо мекунам ва тавсияҳо медиҳам. қадами 4. иҷро мекунӣ. ин қадами охирин аст. хонандагон дар ин қисмат аллакай ба омӯзиши мустақилона мегузаранд, яъне ман ба онҳо супоришҳои мустақилона медиҳам, онҳо бошанд донишҳои тоза омӯхтаашонро дар амал истифода мебаранд. ин модел ба ман имконият медиҳад ки масъулияти иҷрои машқҳои таълимиро пурра бар дӯши хонанда вогузор намоям. илова бар ин, хонанда имконият дорад ки раванди омӯзиши худро мунтазам назорат намуда, мустақилиятро дар раванди таълим ба даст оварад ва бо ин роҳ ба мақсади фардии омӯзишии худ расад. хонандагони азиз, биёед якҷоя як ҷумларо мехонем. аввал ман мехонам, сипас якҷоя мехонем, баъд аз он дунафарӣ мехонем, дар охир бошад ҳар як кас худаш мустақилона мехонад.